ассалому алайкум бародарои азиз, ҳама кас ҳозин хубен, саломатитон хубе? Бародарои азиз, имрӯз чӣ хеле мебинен 8 июл ва соат 8:32 саҳар ва ҳатман дар канали мо подписатсия ва як дона лайка меҷиқем. Фикрҳои худатон дар комментария бинависен. Оиди курс Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 119 сомон, Бонки Ветхата 1000 рубл 119 сомон, Спитамин Бонк 1000 рубл 119 сомон, Душанбе Сити 1000 рубл 119 сомон, Ҳумо 1000 рубл 119 сомон, Аввалин Бонки Молиявии Хурд 1000 рубл 117 сомон, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 115 сомон, Газпромербонк 1000 рубл 117 сомон, Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 117 сомон. лайк, подписатсияро фаромӯш намекунем. Худованд нигаҳбони ҳар як шумо бошад. Сарбаланд обод бошед. Раҳмат барои дастгиритон.